Сироҷова Зебо ҳамагии 3 сола буд, ки падараш Сироҷов Ҳабиб Лутфуллоевич ба шаҳри Карагандаи Ҷумҳурии Қазоқистон ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта буд. Зебохон ҳоло соҳиби касби пуршарафи табиб асту дар шаҳри Уфаи Федератсияи Русия зиндагӣ мекунад. Зебохон бо ҳасрат мегӯяд, ки падарам Сироҷов Ҳабиб Лутфуллоевич соли таваллудаш 25 декабри соли 1961, соли 2006 ба шаҳри Карагандаи Ҷумҳурии Қазоқистон рафта дигар бар нагаштааст. охирин бор соли 2010 занг зада бо модарам суҳбат кардааст. дигар касе намедонад, ки ӯ дар куҷосту дар чӣ ҳол аст. бобоям 103 сола асту мегӯяд, ки кайҳо мемурдам, лекин як риштаи умедворӣ маро ба дидори писарам зинда нигоҳ доштааст. Сироҷов Ҳабиб пеш аз ба муҳоҷират рафтанаш дар Панҷакен дар стансияи таъмири мошин кор мекард. баъди анҷом ёфтани ҷангҳои шаҳрвандӣ корхонаҳоро шахсӣ карданду ҷавонон бекор монда ноилоҷ ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд. ҳабиб ҳам ба Қазоқистон сафар карда ба муҳоҷират машғул мешавад. дигар ягон маълумоти дақиқ то имрӯз дар бораи ӯ ба даст наомадааст. ба ин акс нигаред. шояд шумо ӯро куҷое дидаед ё маълумоте доред. илтимос ба канали мо дар ин бора нависед. падари 103 солаи Ҳабиб чашм ба роҳ умедвор аст, ки гумгаштаи қалбаш ногаҳон аз дар даромада ман омадам падарҷон мегӯяд. дили умедвор шабеҳи дарёи равон аст. агар касе аз шумоён дар бораи Ҳабиб Сироҷов маълумот дорем, хоҳишмандем ба суроғаи мо фавран нависед. бобои 103 солаи ман мегӯяд, духтари Ҳабиб дуо мекунад, ки писараш сиҳат саломат баргардад. худованд Сироҷов Лутфуллои 103 соларо дар паноҳаш нигаҳ дорад, то ки фарзандашро сиҳат саломат дар вақти зинда буданаш бинаду беармон аз ин дунё биравад. ин мӯйсафеди пири хиради 103 сола аз меҳнат рӯй наметовад. ҳанӯзам дар ҳавлияш каланд мезанад, хишова мекунад ва мегӯяд, ки устухони ман бо меҳнат шахс шудааст ва меҳнат карданро дӯст медорам. бошад, ки фарзандаш сиҳат саломат баргардад.